фармондеҳи сипоҳи посдорони инқилоби исломии эрон таҳдид кардааст ки дар ҷавоб ба куштори генерали эронӣ маконҳои таҳти пуштибонии иёлоти муттаҳидаи амрикоро ба коми оташ хоҳад кашид. 7 январ дар маросими видо бо генерал қосим сулаймонӣ дар шаҳри кирмони эрон генерал ҳусейн саломӣ ба даҳҳо ҳазор иштирокчии маросими видо муроҷиат кард ва ҳозирин ин паёмро бо шиорҳои марг бар исроил истиқбол намуданд. зодаи шаҳри кирмон қосим сулаймонӣ 62 сола фармондеҳии нерӯи қудси иронро бар уҳда дошта амалиёти пинҳонӣ ва низомии ҷумҳурии исломӣ дар хориҷаро сарварӣ мекард. ӯ 3 январ дар канори фурудгоҳи бағдод бар асари ҳамлаи ҳавоӣ кушта шуд. телевизиони давлатии эрон мегӯяд дар маросими видо камаш 30 нафар зери по монда ба ҳалокат расиданд. вашингтон сулаймониро масъули куштори сарбозони амрикоӣ дар ироқ мешуморад ва таъкид мекунад ки ӯ қабл аз ҳалокаташ дар пайи тағризии ҳамлаҳои нав буд. дар ин байн парламенти эрон санадеро ба тасвиб расонда фармондеҳии низомии иёлоти муттаҳидаи амрико ва онҳоеро ки ба манфиатҳои онҳо амал мекунанд террорист унвон дод. ҷои ёдоварист ки ҳамин гуна дар моҳи апрели соли гузашта президент доналд трамп сипоҳи посдорони инқилоби исломиро созмони террористӣ эълон карда буд.